бозрасии давлатии автомобилии Тоҷикистон бо судури як қатор табдили ҳарчи зуди ҳуҷҷати пешинаи ронандагӣ коғазиро ба биометрӣ ҳатмӣ кардааст. Тоҷикистон соли 2014 додани парвонаҳои ронандагии биометриро шурӯъ кард ва он вақт мақомот гуфта буданд, ки асноди кӯҳна то анҷоми муҳлати адои он мавриди истифода хоҳад буд. Возрасии давлатии автомобилии ҷумҳурӣ акнун мегӯяд, шаҳодатномаҳои кӯҳна новобаста аз муҳлати 10-солаи тақвимӣ, ки қаблан ҷоиз будааст, низ бояд иваз шаванд. Шаҳодатномаҳои ронандагие ки расми соҳиби он дар давоми 10 соли тақвимӣ гузаштааст, беэътибор дониста мешавад. Яъне анҳамон ронанда ҳамчун беҳуҷҷат ҳисобида мешавад. Бинобар ин кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ зимни бурдани назорат дар роҳ чунин ронандагон агар боздошт намоянд, албатта дар асоси моддаи 336 кодекси ҳуқуқи вайронкии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, воситаи нақлиёт ба ҷаримагоҳҳо, таваққуфгоҳҳои ҷаримавӣ дастрас карда мешаванд. дар бозрасии давлатии автомобилӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, табдили ҳуҷҷати ронандагӣ 435 сомонӣ харҷ дорад. Раҳмат дар Душанбе таксӣ меронад, ба наздикӣ ҳуҷҷати биометрӣ гирифтааст. Он чи ӯро дар ин тасмим норизо сохта, нархи он аст. Ба назари ӯ ними ин маблағ аз ҷониби давлат бояд ҷуброн шавад. ба фикрам 435-450 сомонӣ зиёд аст, барои он ки ҳама як иваз кардани як чиз дорад. ҳуҷҷати ронандагӣ кирои 400-500 сум нест. 200-250 нормалне, барое ки барои шахсоне ки мошини шахсӣ доранд, ҳамаи муаллимҳо ҳастанд, фарзанддор ҳастанд, кӯдакдор ҳастанд, барошон мушкилӣ мекунад 400-500 сум додан. албатта мақомот мегӯянд, роҳандозии шаҳодатномаи биометрӣ бар асоси талаботи конвенсияи соли 1968 Вена дар бораи ҳаракат дар роҳ, ки Тоҷикистон низ узви он аст, сурат гирифтааст ва ҳадафи он фароҳам овардани заминаи ягонаи ҳуқуқӣ дар кишварҳои шомили ин конвенсия будааст. аз тамоми ронандагони воситаи нақлиёт эҳтиромона хоҳиш мекардам, ки ҳарчи тезтар анамун шаҳодатномаи ронандагии кӯҳнашуда ба ҳамун шӯъбачаҳои ба хатгирии имтиҳоноти ҷойи истиқомати худ муроҷиат намоянд ва ин ҳуҷҷатҳоро ба як тартиби муайян дароранд. ба гуфтаи мақомот, бартарии шаҳодатномаи намунаи нави ронандагии биометрӣ дар он аст, ки фарсуда намешавад. ба системаи ягонаи иттилоотии ҷумҳуриявии бозрасии давлатии автомобилӣ ва ба сохтори марказикунонии додани ҳуҷҷатҳо муайянсозии шахсият дар қаламрави ҷумҳурӣ ворид аст.